ассалому алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. дӯстони азиз, ҳозир боз ҳам навор аз бозори Корвонай рӯ ба рӯи ҳафтум дарвозаи Оптовӣ меша. дарвоза аз тарафи пажарка истодагия. ин магазине ки ҳозир ма шумода нишон метиҳам аз тарафи Тиллобозор. хулас поёни Корвонай. биёед духтарако, ана марҳамат, ана михел новинко омадай. Ана инам дош 50 сомони чойникора, ана инош 70 ва ана инам дош бошад 60 сомон. бисёртар мепурсанд духтаро бори нава. марҳамат духтаро, ино тамошида будан омадиан. баъд бо медонед нержавикои фасон омадагиай, мана 150 сомон. калонаки инам духтарако, инами чекое ки дида истодаен, ҳамаи ҳамин чекои духтаракое ки дар компанияи Атоми кор мекунанд. ино пул влажит кардаги нестанд. ино ҳар моҳ харид намекунанд. духтарако дар 6 моҳ як маротиба ягон маҳсулотша мехарид, лекин маҳсулотошон ба дараҷаи олиш, сифатош зурай. ҳама чи дора ки мода дар корай. барои чи ойлик мегирӣ? барои он ки духтаро командаи мустаҳкам бояд кунӣ. иҷода командада бо шумо да ҷордан мекунанд. марҳамат, анами хоҳари ма да бинависен. ман худам шахсан кор мекунам. ами хоҳари ма да бинависен, кора мефаҳмонатона чихе осонай. ай звания намеафтӣ, ҳар моҳ харид намекунӣ, бал намесӯза. чихеле гуфтам дар 6 моҳ як маротиба харид мекунӣ, тамом. иёра бинед, и духтарако дар 2 ҳафта нам хеле ойлико мегиранд. ҳар 2 ҳафта ойлик доранд. ина бинен, бо гап занен катишон мефаҳмонантона. хуби и харобшавак чой дар чиай ки духтарако, ки баъди чоя хӯрдан шумо гаштарака вазне ки партофтагед, гаштарака у вазна намегирен. чӣ хеле ки медонед баъди диетаҳо агар шумо 5 кило хароб шавен, 10 килои дигар баъд аз чанд вақт гаштарака вазн мегирен. аммо анаминаму чой вазна мутаъдил нигоҳ медора. наметавонед ки дархост кунен ҳастай. пушаймон намешавен духтаро, раҳматам меген. хушрӯбакай нархшон 150 сомонӣ. мана инчунинам хел подставко ҳаст 65 сомонӣ барои вана оҳанияи духтаро. дар рафти наворуз бо ман нишон метиҳам ки магазин куҷода ҷойгирай. хулоса ана и коса омадагиян. ино чиниян. и 25 сомонай чинияй бинен. калонан духтаро 25 сомон. ай супница чи 110 сомон. ҳам хе супницаи холи ая. инаи супница 110 сомон. ира ами духовкадам пази чи намешава. хулоса ина бо бори новинка. и духтаро ира ман нишон дода будам, тамом шид. ина бо омадагиай барои авқот кардан. мана худашам хеле разведкада мемонӣ, тамом. диден бе пилта бе чӣ кор мекуна. худашам пилта дора. хулоса ин нархиш чандаки ҷон? инаи 210 сомон. анаминам ҳамида монандӣ дора 160 сомон. инаш майда таракай. хулас мана духтарако ҳамаи ҳамино бори новинка. ҳоҷ бо ма шумо да рафти навор нишон метиҳам чӣ бори нав омадагиай. и кондитсионера ман нишон дода будам шумо да 12 кубаяй греяй 3000 сомон. духтаро марҳамат, хоҳишмандо, касе ки кондитсионерои зима лета дар кор бошашона медонед ки грей зурай. хулоса иҷода омадай бори манам хел фасон. и ланч боксора ман шумо да нишон дода будам 25 сомонай барои кӯдак авқот бурдан. духтарако мана ҳамроҳуш барои мактаб да ё садик да доданиен. хулоса метонанд бутербродам хеле чизако гиранд. амира яктиша мекушои ки ҷон? яктиша кушода дохилша ма шумо да нишон метиҳам 25 сомон. мана сумкаи кӯдак да мечаспонӣ мешава. пластмассияи худаш ина ланч бокс. дохилаш ҳарчи мемонӣ. рангшам ҳастай. мана ин намудошам ҳам хелиян духтарако. мана диден иям 25 сомон. ин намудо тамом шуда будан бо омадай.
ана инчунин духтарако аз и коврико тамом шуда буд бо омадай марҳамат ино дарозишон дуая баршон 1.5 65 сомонай иҷада ҳар хел рисунка дора каседа дар кораи духтаро бо биёнай пеш бинедина биненда 65 сомонӣ ҳар хел сурат ягонтай дигашам нишон метия анаи бошад дигар рисункаш хулоса бо биён аз пеш бинен духтаро иҷада ҳар хелаяй мана хушрувак агар макак мепартоен кудак болошта бозӣ мекуна хе ғавсаки хафакай коврик 65 сомон ана духтаро собунои лечебни доран марҳамат 10 сомона ёзи аксияштаги 5 сомонӣ ҷа чанд намудуш ҳастай ҳамаша 5 сомонӣ кардагиян ина намудуш инамучама инамучам 5 сомон хулоса мана ҳамаша мино аксияшдиян 5 сомон бо биён духтарако якта ба якта чун бо коргаро мефаҳмонанд ки кадомаш чӣ лечения мекуна хулоса духтарако иҷада хермолча овардиян 10 сомонӣ бандамка ном дошти бандана ном доштам хеле овардиян салфеткаву ҳарчи хулос ини хушрувак чанд сум боша чандай эй духтарак чандай хеле сумкачаяй кушода мешава мана қалон мешава чанда 30 сомон будай духтаро медонед барои бай нағзай пикник рафтандаям нағзай барои болои столам ҳамчун скатерть мегирен ҳамчун бад барои пикникам диден чихе удобнияй сумкача мешава инаози кушоде 30 сомон нархаш ана духтарако инаи пиёлои калон бори новинка омадай 10 сомонӣ чанд намуд рисункай диден хушро бори навайи 10 сомонӣ ина иноям 10 сомон барои чакка гирифтан зверобой нағзай барои рӯи дастархон ана баъд анаин инам ам хел 10 сомон духтаро ҷа бакало 10 сомониян ҳар хела бакало мадагиай 10 сомониян баъд медонен духтарако обнушакои тобистонаву зимистона ҳамаш 10 сомонӣ ина ино боша сахирницаян ане и обнушакай ҳамин намудо вай видеода сахирницаош буд фикр кардам ам хелияй хулоса ина ҳамаи ҳамино 10 сомонӣ бакалои поёнам ҳамаш ҳамин нарх духтаро 10 сомон иҷада медонед хел ваё ҳастай салфетко ҳар хелай намино 10 сомонай рулои сухои салфетка мана ягон ҷо рафтанда удобни мана хел латачо аст барои уборка ҳамаи чизе ки мебинен инҷада 10 сомон духтарако симаку ҳар намуда полотенцаако барои уборка мана бинен ина ино барои машқ бошанд барои чӣ бошанд хулоса 10 сомон баъд барои кудако духтарако мана слюнявчик 10 сомон авқот доданшон ишхшру силиконовияй мана хулоса омадед бо ай пеш духтаро як наму чизои ҳаст дар иҷа ки бовар кунен ҳамаша нишон дода намешава вақт камтарака и вазора ман нишон дода будам 10 сомонӣ ҳар хела мана гулдонои ҳар хела 10 сомон ҳозир бо мебинем кани ва ё чӣ омадагиай новинкаҳои манам хел мана ира бинем 10 сомон
از اینو مش مادا نشون داده بودم اختراکو مرحمت یا کرشکوشون کتیان 10 سومون هر خیلی جدا کانتینر رو هست من برای یگون شتن 10 سومون من چه خیلی گفتم ایجاده همه چی هست اخترو همینجا چی کانتینری که میبینین 10 سومونه این چونین برای نان گرفتن قصه بچه ها هست اینوی هم هر خیلی رنگ 10 سومونی در این طرف هم همه خیلی اخترو همه نمود هست کانتینر برای خرانیانیا منه برای نگاهداری مثال اوقات خلاص همه چی برای ارگانیزація ریشتورا مش مدنشون داده بودم دخترکو 10 سومونه منه بینه چند نمود ریشته داره با متر دارن اویماق دارن منه ایشم همه خیلی چند نمود سوزن و چند نمود ریشته و اویماق خلاصه منه نه کامپلکت بینید کلون همش 10 سومون انم خیلی کوسه چاکو مدگیای نوینکا کرشکا چاکو شونکاتی نگاه کنین چه خوش روی این اوهانیه یا اوهانی بدای بود اخترو دیدین فاسونک 10 سومون منه سیردورای بود اخترو منه بیننده тарелка ча мешава иш бологиш бо мешава ҳамчун кришка истифода барин барои гончи гирифтан ира бинин чӣ бисёра иҷа ҳамаи чӣ одноразовый тарелка чо буда иҷада 7,5 сомон چند داشته باشد با فکرم 10 تا دارد اخترو با اومده میبینیم اختون برای یگونجا رفتن پیکنیک میکنیک رفتن ده اینم خیلی نرازبی هم هست خلاصه ایجاده با انم خیلی هسته کیلونکا 10 سومون بعد باری نو دخترکو باری نو ده چی اومده گی انا اینم 25 سومون ببینین گلدورک از اینو پیولوهاش هم هسته پیولو ترلکوش هم هست ببین با بکوین من این نمودش 15 سومون برای نوروی پیشنهاد من از اونو را نشون داده بودم باز میبینیم اگر مونده باشه ترلکوشون هم اشماده نشون میتونم این نمودش هست 10 سومون من 10 سومون از این نمودو نشون داده بودم اشماده من دخترکو بسیار ایجاده ببینید چه خوشرو کلون کلونن بعد میدونین دخترو اینو همش چینی ان صفول نیستن نه دخترو ترلکوی وای من دیدین پیولا داره ترلکا داره من انا اینا مودینا رزمرشم هسته خلاصه اینو شبینین این مایدو دو دونش 15 سومونه منه انا دیگراش باشه نرخشون هم اشموده گفتم اوزی ایجاده با دیگر خپیولورم یک بار نشون تیم نه مرحمت چند نمود مدل نوینکا شبینین چه خیلی گفتم همشون چینیان چه خیلی میدونین چینی خشروبای از این سرشوی نوردم اشموده کوسای کلون نشون داده بودم 25 سومون اینا پیولاش هم هسته دیدین منه ایجاده بعد اختارو تیز باری نوینکا میبیویا یک هفته ده تقریبا 2 بار میبیویا برای اوای دخترکو بیوین با ای پیش بینین با دیگرای باوری دارم که معقولتون میشوه منو نگاه کنین انا اینو 10 سومونی اب خره کنم خیلی وزه ها و اینجا ده تریلکا با دیگر نمودش هسته من
сиёҳ шадире. Ана иям новинкае. Ҳозирам ашмода нишон додам. аз ин тараф бинен духтарако. Ана мин ваё пристабдан шишагӣ боша ёки пластмасси лошко дариҷа ҳастай духтаро. ҳам 10 сомон, ҳам 5 сомонаш ҳастай, ҳам 10 сомонаш. Ина ёра бинен духтарако. Косметичкаву телефонгираку ҳар хела доран иҷада. Иям нархошон ҳар хел 5 сом, 10 сом. Мана ёша бинен абадо. Приколки ҳастай, мана хе гӯшпорчо ҳастай кӯдакона. Ира бинен чӣ хушрумайдача. иҷада ҳар хелаи нархошон духтаро. Бинед дариҷа навистагай 2 донаш 15 сомона ҳастай, 2 донаш 10 сомона, 1 донаш 10 сомона. Хулас бо омаден хутон мебинен аз наздик. Ина духтарако. Ана вай тарафи пажаркаи 7-ум дарвоза охирон магазинай дидед, охирон дарвозае. Рӯ ба рӯи ҳавай аз раҳи тараф магазине ки ҳозир ман видео кардестам, номуш 1001 майда чуйдае. Дуюм ошёнадай духтарако. Боварӣ дорум омаден ба 1000 меёбен ҷоша. Мушкил нестай. Мана иҷада бо мебинем чӣ овардагиян. Ино чиан? Барои ина мардона 25 сомон. Бинен атёркои чӣ хеле омадай. Чанд тавай дорад. Фигурат меган чӣ меган чандам хеле. 25 сомон. Бо чиш? Ана инам дошаста. Ишам 25 сомон. Духтарако. Тамошо бино. Марҳамат. Ина мардонаям ҳаст. 25 сомон. Чанд сом буда? 25 сом? Ина. Тамошо бино. Баъд соатҳо ҳастай. Инами соатҳои фасоно 100 сом, 200 сомон. И чи ай? Аккумулятора чи ам хали боша? 550 сомон. Бисёр вақт бозоршинора мебинем хали доранд. И свет дора. Заряд мемонӣ, свет дора. Уш чанд сомае? 600. Ана ина муд аккумулятор духтарако 600 сомон будай. Хулоса заряд мемонӣ. Дохилишта свет дора ранги. И че? Мошина завод. И барои мошин будай духтаро. Тамошо бино. Ина марҳамат хоҳишмандо. иҷада ҳамаи чӣ меёбен хулас. Тарозу ҳастай. Тарозу чанд сомае? 300 сомон. Ира бинен ман мегуфтам ино қиматаи 300 сомон буде. Калон, оҳанӣ. Ман фикр мекардам ам хали тарозуҳо чанд азорай. Хулоса 300 сомон будай. Тамошо бино. Метавонен омада бо аз пеш бинен. Чунин ремento ҳастай. Ремento 10 сомия. Хе, мардона 10 сомони.